аз оғози истифодаи пропагандаи оммавӣ яке аз объектҳои асосии насли наврас буд ва аниматсия низ тақрибан ҳамон вақт ба таври фаъол инкишоф ёфт. Аниматсия агарчи барои вақтхушии кӯдакон хеле муҳим аст, аммо тамошои беназорати он метавонад на танҳо ба афкори кӯдак, балки ба рӯҳияи ӯ низ таъсири манфӣ расонад, зеро муҳтавои онҳо аксар вақт аз пропаганда орӣ нест. дар фазои муосири интернетӣ миқдори зиёди муҳтаво барои кӯдакон дастрас аст, аз қабили филмҳои тасвирию ҳуҷҷатӣ, маводи таълимӣ, аммо дар баробари захираҳои муфиду бехатар, захираҳои хатарнок низ ҳастанд. аз ин рӯ барои таъмини амнияти кӯдакон ҳангоми истифодаи интернет чора бояд андешид. персонажҳои филмҳои тасвирӣ муҳимтарин қаҳрамонҳое мебошанд, ки кӯдакон ба онҳо тақлид мекунанд. аз ин рӯ агар қаҳрамони филм як чеҳраи хашин бошад, кӯдакон низ аз ӯ хушунатро меомӯзанд ва онро такрор мекунанд. пас чӣ бояд кард? тавсияҳои муфидро барои шумо пешниҳод месозем. шумо низ барои дӯстону наздиконатон ин наворо фиристед, то онҳо низ дар ин бора донанд. бо фарзандонатон он чизеро, ки дар телевизион ё интернет мебинанд, муҳокима кунед. вақте шумо бо фарзандони худ барномаҳои телевизионӣ ё филмҳоро тамошо мекунед, ба онҳо саволҳо диҳед. чаро қаҳрамони асосии филми тасвирӣ ба шумо писанд аст? аз ин филм чӣ паём гирифтед? ба кӯдакон манбаъҳои хуби иттилоотро нишон диҳед. якҷоя бо фарзандони худ аз интернет ё китобҳо сарчашмаҳои боэътимоди иттилоотро пайдо кунед. ба кӯдакон кӯмак кунед, ки тафаккури интиқодии хешро инкишоф диҳанд, то тавонанд муҳтаворо таҳлил намоянд, байни маълумоти воқеӣ ва дурӯғ фарқ гузоранд ва дарк кунанд, ки на ҳама чизе, ки онҳо дар интернет мебинанд, боэътимод ё бехатар буда метавонанд. ба кӯдакон дар бораи аҳамияти нигоҳ доштани маълумоти шахсӣ дар интернет, чораҳои бехатарӣ ва тафовут байни пропаганда ва маълумоти саҳеҳро шарҳ диҳед. маълумоти муфид дар ин видеоҳо. ҳоло филмҳо, намоишҳои телевизионӣ, бозиҳо ва албомҳои мусиқӣ дар ҷаҳон таснифбандии сину солӣ шудаанду дарёфти мавод барои волидон осон гардидааст. кишварҳои мутараққии ҷаҳон низ таснифбандии сину солиро барои филмҳо ҷиддӣ пайгирӣ мекунанд. дар тоҷикистон низ тибқи қонунгузорӣ масъулин ин масъаларо бояд риоя кунанд. бахтиёр қаҳоров, роҳбари студияи аниматсионии тасвир, бобати чӣ гунагии таъсири филму тасвир ба афкори кӯдакону наврасон чунин назар дорад. падару модаро бояд бисёр аҳамият диҳанд, мутаваҷҷеҳ шаванд, ки масалан ҳатто спецэффектҳо метавонад зиёд як ҳисси хушуната биёрад. филме ки масалан бисёр писанд аст, машаи медвед фарз кардем, ки падару модаро бо хурсандӣ мехаранд, бачаҳо бо хурсандӣ тамошо мекунанд, лекин дар он ҷо ҳам ҳатто як иттилооте ҳаст, ки барои падару модар ва барои кӯдакон хеле таъсири бад дорад. масалан унҷа баъд аз тамошои ҳамин филм падару модаро метавонад дар ҳайрат бошанд, ки барои чӣ кӯдакҳо гӯш намекунанд, лекин дар ҳамон худи филм маша ҳамеша гӯш намекунад, масалан ҳеҷ писанд намекунад, гӯш намеандозад ба хирс. хирс ин як аломати бузургсол аст ва кӯдакҳо ина ҳамчун як ибрате барои худ мегиранд ва ина беихтиёр мегиранду тақлид мекунанд. масалан вақте ки ман ба мағозаи дискфурӯшӣ меоям ва нигоҳ мекунам, масалан он аниматсияе ки мефурӯшанд, бештарашон тақрибан 80-70% дорои ҳамин хушунат дорад. дар ҳар хонавода ман тавсия мекунам, ки як архиви муайян бошад, ки аз зеҳни падару модар гузарад ва онҳо интихоб кунанд барои кӯдакон. созмони ҷаҳонии тандурустӣ тавсия медиҳад, ки кӯдакони 3-7 сола дар як рӯз то 30 дақиқа, кӯдакони 7-10 сола 30-50 дақиқа телевизион тамошо кунанд. масофаи телевизион аз чашм набояд аз 3 метр кам бошад, аммо аксар вақт ин тавсияҳо мадди назар мешаванд. фарзанд ё бародарону хоҳарони шумо дар як рӯз чӣ қадар вақти худро назди телевизион ё компютер мегузаронанд? ба чӣ гуна филм, барнома ё бозӣ алоқа доранд?
дар шарҳ нависед.